салом алейкум. Хуб ҳастен азизони дил? ба чӣ кор бурен дар ин рӯзи выходной? Ман обам қатим зал рафта истодам, тренировка дорам. Мехостам я мавзӯра бо як бор дига ҳамиҷа фаҳмонам. Вай кадоме аз номи ман гӯё ки администратори ман бошад, ба ҳамин занон навишта ин дар телеграм канал шудагӣ ва яки инстаграм дам нашавад на всякий случай. хуб, ба занҳо навишта гӯё ки администратори ман бошад, аз онҳо сурат талаб карда истодастам. Хеле барои ҳамин бовар накунед азизони дил. Ман ҳеҷ кас да скидка пешниҳод намекунам. Курсу клуби ман ба скидка нест. Машваратҳои ман ба скидка нест. Ман аз ҳеҷ кас сурат намепурсам. Ман ҳатто барое ки одамо худошонро хуб ҳис кунанд, ман консултатсиямо бештараш аудиозвонок мегузаронам. Барои ҳамин бовар накунед, илтимос.